дар тоҷикистон шаҳри бидуни коронавирус пайдо шуд. Ин шаҳр куҷост? мақомоти тоҷик эълон карданд ки дар кишвар шаҳре мондааст ки ба он коронавирус нарасидааст. ҳамчунин масъулин тавзеҳ доданд ки чӣ гуна коронавирус ба ин минтақа осеб расонида натавонистааст. дар шаҳри истиқлоли тоҷикистон ягон ҳолати сироят аз COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. дар ин бора расонаи маҳаллии ҳақиқати суғд дар истинод ба раиси шаҳри истиқлол худойназар амонзода хабар медиҳад. раиси шаҳр сабаби онро тавзеҳ додааст ки чаро дар истиқлол нафаре ба ин беморӣ гирифтор нашуд. ба гуфтаи ӯ ҷойгиршавии ҷуғрофии минтақа ва чораҷоиҳои санҷидашуда боиси пешгирӣ аз коронавирус гаштанд. барои ворид шудан ба шаҳр танҳо як роҳ аст. дар он пости шаҳрӣ фаъолият мебарад. пеш аз вуруд шудан шаҳрвандон дастонашонро бо маҳлули антисептикӣ тоза мекунанд ва ҳарорати онҳо санҷида мешавад, таъкид кардааст Амонзода. ӯ афзудааст ки ба ҳамаи ин нигоҳ накарда дар шаҳр чораҷоиҳои пешгирикунанда пурзур карда шуданд.